Уже мы набром тарафи Кремль ракем. Чиба не то хов кадид? Одам ба то хов кна, не то не рафтим. Қариби центр дар расидем бародару. Парад бидай барои иди ғалаба рӯзи 9 май. Гуфти яхел бародару рӯзи адабиёт. Гуфрӯи бозӣ дорӣ а? Бозӣ доштӣ а? Намефрӯй? Чия покшута кашидӣ? Эй! Чия гав назад? Иҷа ки ҷой? Не, иҷа уҷаш нест, иҷа чӣ ном дора? Иҷа? Новия будай. Чӣ? Новия. Новия? Новая. Новая площадь. Айни Парский улица мерафтим. Тай, дили худат бугу номоша. Номоша? Худат придумад ки. Иҷа. Ози, иҷа. Иҷа кучаи нодидаҳо. Чӣ ба? Барои ки шава. Овози чӣ ай? Намадану. А? Овози чи аст? Овози чиқа чӣ ҳастай? Чӣ овозай? Иҷа мактабай зангши. Фаҳмидӣ? Бира дарс бидро. Бида бира, бемо бира. Тоҷик нигоҳ кунед дар Москва чӣ хеле бигардем. Дар центр ам хеле бигардем. Смела. Абдурозиқ ёд дод истаямада. Иҷа чӣ ай? Иҷа? Гаи Рамазон чӣ кор метунда иҷа ба? Ҳа? Гаи Рамазон чӣ кор метунда иҷа? Тамошо омаду. Ва ягон Чия соати наво данчараш дад дорум. агар дафандаки дар ранҷами кино медоштам ки таги пул мемондам. Рақс кия кайф. Дай рақс камешава. Сейчас пройду. Метро бесплатно. Абду як чорта маълумот теда бора инҷа. Ачашка. Иҷа ки ҷой Абду? Где? Нам Чӣ шараб. гу? Ха. Иҷа. Парки кӯдакон. Та кӯдаки ба иҷа омада? Парки кӯдакои калоно. Кӯдакои калоно а? Ду иҷа ки ҷой? Ҷои динозавро бия бурем акара мехӯрам. Рафтем. Намерем. Не бидро намехӯрам. Ой, хи. Кайса бидро тез? Бida Абду метарсӣ? Намехӯрам. Ака, ранги чӯҷа будем ки мехӯрам. Ранги чӯҷа будем мехӯрам? Вазик зинда боша? Ин зинда неста уже. Ҳамин вазка мекунем ки киё бигирем бурем. Ҳайш кунем. Рафтем он. Бебе Абду бигира. Давай Абду. Намерава. Мега намерава. Мегем сиёмка кунем ҳама урусо дар як қатиш сурат мегиранд. Урусо. Я бор бигириш. Карта қати ё танга қати? Ну карта, мы дорим карта. Не, харика не смаки даиш. Абё. Давай. Зарум. Абду бомешава. Беги. О!
kadar رفتیم جلوی پارک ساخوات ای فریم بکنه خمشه نمیشه فریب کردی دی Vidiš? نه برو بی کلر سای دارو Kelasa, para kelasa var. ne tarzı ne tarz? ترسیدم چیان یا عبدو ها رفته بشینیم کپیده بچه tamam دیدی دارو sak kızım Padajdi.